Süzerde hayallerde, saçları emberdur şemalerde, iki yüzü kızargen, üyelegen. من یار تویم همه شبم یار کسه من یار تویم همه شبم یار کسه خمار نیم بدیدنی یار کسه خمار نیم بدیدنی یار کسه. салом ба ҳаматон гулдухтаракҳои зебо, касоне ки айпеш арӯсӣ доред мекунед ки тӯйтон арӯситон дар сатҳи оли гузара ва шумо зеботарин либоса дар бар дошта бошед, пас ба шумо тавсия метиҳем салони алмаз. Салони алмаз дар Корвоне даромадгоҳи парковка ҳамчай кало када алмаз када навистагие ки шумо биён ранги алмаз бо хусрӯ шуда ай тараф равед. Дар инҷа ҳамаи намуди либосҳои арӯсӣ ба тарҳи бисёр боло, дизайнҳои нав ва тез дизайншона алиш мекунанд, шумо пайдо кардан метавонед. Макияж, прическа ҳамаша мекунанд духтаракҳо. Шумо ягон майда ташвиш намекашед, мебиёед зебо шуда меравед. Саҳифаи салони алмазам мемону метавонед ки даромада аввал либосошона зебоиша бинеду ва баъд омада тӯйтона ай ҳама арӯси зеботар шуда гузаронед. салом дӯстони азиз, аз толори арӯсии алмаз навор доштем. имрӯз бошад боз ҳам новинкаҳои фасон омадаги хустум пурра маълумотим. бозори Корвон, саршавиш, парковка маназер бино. толори арӯсии алмаз дута даромадгоҳ дорад духтаро. ина якум даромадгоҳаш аз дарафти навор бошад, дуюм даромадгоҳашам нишон метиҳем. тамошо бино иҷада киртое ки дубор се бор пушитаган, мисол дубор се бор алакай аренда рафтаган, прокат рафтаган, ана вай киртора 1000 сомонӣ фурӯхтестиян. бовар кунед яна мутхушрай на панав боринай. баъд киртое ҳаст ки чон 4-5 ҳазор омадагай ҳаме қахушрувай. як бор биёен ай пеш бинен, ина касе киртақарай 1000 сомонда шумо метавонед киртои арӯсии фасона харидорӣ кунед. рақамашон аст дар рӯи экран нависен, бо сурат мепартоян, интихоб кунед. инчунин духтаракҳо, касоне ки прокат гирифтанияй, ҳамиқа коллекцияи навшон хушрӯ, ҳамиқа борои нав омадагай, ҳамаш дизайнерски, ҳамаш фасон эксклюзив, ҳама надора. якум бор шумо мепӯшед, ина киртаи наве ки пӯшиданиед якум бор аз 1500 сомон прокаташ сар мешава. инаи дуюм даромадгоҳшай духтаро. прокаташ аз 1500 сомон сар мешава, лекин макияж прическае ки 800-900 сомай ҳавай шумо да падаркаяй. ҳамиқа хушрӯай киртоошон як борак биёен ай пеш тамошо кунед. бисёриҳое ки аз ӯ навор омада будану харидорӣ кардан ё ки прокат гирифтан, беҳад изҳори миннатдоригӣ кардан, бисёриҳош навистанд. ира марҳамат бинен оқӣ интихобшона.